ассалому алайкум. Шабакаи голос мигрантами бошад. Бародарон, хоҳарони азиз, мехостам имрӯз дар бораи якчанд маълумотҳои бисёр муҳим бо шумо суҳбат кунам, ки фикр мекунам барои шумо донистанаш хело зарур мебошад. ва пеш аз он ки дар ин масъалаҳо суҳбат кунем, ба онҳое муроҷиат мекунам, ки барои омӯзиши забони англисӣ муроҷиат карда буданд, яъне ки дар ҳамин рақамҳои мо дар Viber ва WhatsApp навишта буданд, гуфта буданд, ки мо хоҳиши омӯхтани забони англисӣ дорем. ва ман ба онҳо гуфта будам, ки каме сабр кунед, ба шумо менависам, бинобар сабабе ки бачаҳо бо дигар мушкилиҳои муҳоҷират ба ман дар Viber, WhatsApp менависанд, ман дигар шуморо гум кардам. дар як рӯз қариб то 20 нафар менависад. аз ҳамаи шумоён эҳтиромонат хоҳиш мекунам, ки дар ҳамин рақамҳои мо бинависед, чунки як ду-се рӯз пас мо дарсҳои англисиро бо гурӯҳи нав сар мекунем, яъне оғоз мекунем ва хоҳишмандон муроҷиат намоед. хуб, мегузорем ба хабарҳое, ки хело муҳиманд. имрӯз як муҳоҷири тоҷик аз Тверской област ба ман занг зада бисёр хоҳиш ва илтиҷо кард, ки ман ҳамихел тариқи навор ба кулли муҳоҷирони тоҷик муроҷиат карда бигӯям, ки эҳтиёт бошанд, чунки ӯ мегӯяд, ки шаби гузашта яъне ба мағоза рафтам ва ҳангоме ки боз пас гашта омадам, дидам, ки дар хона кашокаш аст ва мунтазир шудам. Баъдан ҳама баромада рафтанд. хулоса, ки дар он хонаи онҳо амонсодар омаданд, ҳамагонро 11 нафар гуфт, 11 нафарро дар мошин бор карда бурданд. он мегӯяд, ки соҳиби хона хабардор шуда омад ва маро низ аз хона сур кард, яъне дари хонаро маҳкам кард ва безебиаш дар он, ки амонсо хонаро пурра кофтанд ва аз ҳар кас ҳар миқдор пуле, ки 30,000 рубл, 40,000 рубл, қариб мегӯяд, ки 500,000 рубл, қариб ним миллион рубл доштем, ки ин писар гуфт, ки яъне ин муҳоҷири тоҷик ба ман гуфт, ки ҳамин пулҳоро гирифтанд. ва ӯ боз қайд кард, ки як ҳафта пеш дар деҳаи ҳамсоя, яъне ки дар дигар деревня ҳамин ҳолат шуда буд ва мо намедонистем, ки шояд ки рӯзе шавад, ки ба хонаи мо низ дароянд. ва ӯ мегӯяд, хушбахтона ман дар мағоза будам, ман дар ин ҳолат наафтодам, вале ба ҳар ҳол дар кӯча ҳастам, сумкам, либосҳоям дар хона аст ва соҳиби хона бошад, калидро дигар намедиҳад. барои ҳамин хулосаи ҳамаи ин гап чи аст? аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки агар дар киссаҳоятон, дар ҳамон сумкаҳоятон агар маблағҳое доред, ки ҷамъ кардаед бо меҳнати ҳалол, бо азоб дар ин сармои хунук, илтимос ҳамин маблағҳоятонро ба хонаҳоятон бифиристед. ва ё ин ки ягон ака, додар ё ягон рафиқи наздикатон, ки ҳаст, дар картаашон ақаллан бигузоред, картаи Сбербанк ё дигар карта бошад. ин хел ба ҳар ҳол гирифтанашон барои онҳо осон намешавад, вале дар сумка, дар зери болиш, намедонам, ё дар киссаи куртка, дар ягон чизи дигар бошад, дониста бошед, ки худо накунад, ки ба хонаатон дароянд ва аз маблағҳоятон мемонед. безебиаш дар он аст, ки ин нафар ба ман гуфт, ки ҳамин 11 нафар пурра документ, ҳуҷҷат доштем, яъне патент, регистратсия, суғурта, ҳамаи чӣ доштем. Суғурта гуфтам, ҳоло дар бораи суғурта ба шумо суҳбат мекунам, як мавзӯи муҳим аст. ӯ мегӯяд, ки ҳамин 11 нафар ҳама ҳуҷҷатҳоро доштем, онҳоро ба суд бурданд ва дар он ҷо гуфтанд, ки шумо яъне ки документҳои шумо фалшиви аст ва ҳамаашонро гуфт, ки имрӯз акнун ба Тоҷикистон гусел мекунанд, яъне ки спецприёмник бурдаву нағмаи зиёдӣ намекунанд дигар, чунки соли нав ҳам наздик аст, спецприёмникҳо пур ҳаст. мегӯяд, ки ҳамаашонро яъне судя ҳалли худро бароварду ҳамаашонро хона равон карданд ва аз 500,000 рубл 11 нафар яъне ки бенасиб монданд. хуб, бародарони азиз, эҳтиёт бошед. мегузарем дар масъалаи суғурта. чӣ тавре ки дар навори пештараамон нишон дода будам ба шумо, ки як бародарро мошин зада буд ва як пояш шикаста буд, китфаш шикаста буд, сараш внутренний черепной травма гирифтагӣ буд. боз чӣ буд? хулоса талхаву чанд ҷои дигараш дар навори гузашта шумо дида будед худатон. ва Иззат Амон ӯро ба аёдаташ рафта буд. дар он ҷо шумо агар дида бошед, Иззат Амон мегӯяд, ки ман аз суғурта доштааст, ба ҳамин ширкати суғуртавӣ муроҷиат мекунем ва мебинем, ки кани ин ширкат ба ҳамин муҳоҷири мо, ки дар ҳолатҳои суғуртавӣ қарор дорад, ёрдам мекунад ё не. ва чизи муҳими дигар ҳамин, ки ин бародар мана чиз дорад, страховка. Мумкин аст? Чанд пул ҳамин страховка? 3-4 ҳазор аст, на ба фикрам.
ман ҳамин страховка дорад, тибқи ҳамин страховка бояд ки компания 120,000 рубл пардохт кунад. Фаҳмидед? мо ҳоло дар таҷрибаи ҳамин бародар ана ҳамин страховкаро месанҷем, дунболи ана ҳамин компанияи ВТБ, страховой компанияи ВТБ мегардем ки ана ҳамин 120,000 рубл ба ҳамин бародар пардохт шавад ва мебинем ки чӣ мешавад. Мо натиҷаҳои баъдиша албатта барои шумо мегим, чунки баъди аз 10 рӯзи табобат дар больница, дар табобатхона, бародарам ба хотири набудани маблағ аз ба ҳамин аҳвол аз больница берун карда. Кёре ки ҳатто фашистҳо ҳамин корро нисбати яҳудо дар замони Гитлер ба фикрам намекарданд. ва ҳамакнун мо ҳам ҳайрон шудем. Яъне он суғуртае ки дар варақаи оригиналаш ҳаст, гӯем ҳамон ширкати суғуртаи варақаи оригинали худаш ҳаст. Иззат амон вақте ки муроҷиат кард ба ин ширкат барои ситонидани маблағ, то ин ки мо ин муҳоҷирро яъне табобат кунем, ба Иззат амон ҷавоб доданд ки ин рақам яъне қайд шудагӣ нест дар ширкати мо. وقتی شما پاتنت بگیرید 4000 روبل استراخوفکا میگیرید. به خاطر همین 4000 روبل استراخوفکا شما 160,000 روبل استراخوفک کمپانی باید دور کنید. فهمیدید؟ در حالت همین برادر ما نتونستیم گرفته یگان سود. ВТБ استراخوانی گفته میگه که این بازار نیست، این نمره در بازار نیست. ما نتونستیم یگان تیم پول گرفته. نه از داغستانی که برادر زده است، نه از استراخوفکا پول گرفته نتونستیم. خب چیکار کردیم؟ من به عنوان یوریست رفتم پروکراتور زماسکریسکی رایون که نظر انمون تریتوری اوفمس مسکو است، زایرنی نوشتم و زایرنی من دا جواب اومد که تیچه یک مورده ما همین تریتوری پردازار کموده جواب شمیتیم برای چی استراخوفکا در بازار نیست. انا اکو جنجال سر میشد. тасаввур кунед, ӯ ин суғуртаро аз қади раҳ нахарида буд, яъне ки он ҳам дар ФМС рафтаву суғурта кард, яъне ки тарҷумаи ҳуҷҷатҳояшро кард, регистратсияшро кард, патент гирифт, ҳама ҳуҷҷатҳояш буд, вале ба ӯ ҷавоб доданд ки ҳамин регистратсия шудагӣ нест дар ширкати мо. Ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳоло ҳам сари вақт аст, худоё накунад ки ягон касе шумо эҳтиёҷ дошта бошед ба ҳамин суғурта. вале ба ҳар ҳол шумо ҳамин суғуртаҳои худро кушоед, дар як ҷояш дар поёнаш рақам ҳаст. ҳар як шахс рақамаш фарқ мекунад. ба ширкати суғуртавӣ ки дар он ҷо рақамҳои телефонаш ҳаст, занг занед ва рақамҳояшро бигӯед ва аз онҳо бипурсед ки оё ҳамин суғуртаи шумо дар ҳамин ширкат бар қайд гирифта шудааст ё не. Агар гӯянд ки ҳо, пас маълум ки хуб аст. Агар ки гӯянд ки не, шумо дониста бошед ки шуморо дар 4200 рубл фиреб карданд ва шумо бояд ба пулис муроҷиат кунед ва ё ин ки намедонам аз ҳамон худи ҳамон гарячи линияи телефон қадар ки гап мезанед, пурсед ки чӣ кор кунем мо дигар, яъне ки мо инро аз қади роҳ нагирифтем, ки мо аз ФМС гирифтем ё ин ки намедонам аз ҳамон ҷое ки муҳоҷиронро қабул мекунанду ҳуҷҷатҳои онҳоро мегиранд барои тайёр кардани патент. фикр мекунам ки шумо мақсадҳои манро фаҳмидед, гапро зиёд намекунем, мегузарем ба масъалаи сеюм. масъалаи сеюм ин аст ки бисёри муҳоҷирони азизи мо камтарак дар таҳаллука афтоданд бо дидани ана ҳамин намуди патент, яъне ки патенти кабуд. ин намуди патент ҳоло фақат дар Москва ҳаст, яъне ки дар Москва аз ин пас муҳоҷиронро ҳамчунин патент дода истодаанд ва бисёриҳо дар ташвиш ҳастанд ки ин бо пайдо шудани ҳамин намуди патент мо оё патентҳои сурхамонро аз сар иваз мекунем, яъне боз давода боз кашокаш, рости ҳама дилгир шудаанд ва инро шумо худатон ҳам медонед. Не, бародарои азиз, фарқият байни ҳамин ду намуди патент, яъне патенти сурх ва патенти кабуд дар рангаш аст. Тамом қудрату тавоноию, яъне вазну бузургии ҳар дуяш як аст. Фақат Москва аз ин пас патентҳои кабуд медиҳад, шояд дигар шаҳрҳоям дар оянда ҳамчунин кунанд. Дигар ягон фарқият нест. ташвиш накашед, бо ҳузур бошед, ҳамон патентҳои сурх доштаатонро то охири муҳлаташ истифода бурдан гиред. боқӣ дар охири навор ба шумо барори кор сарбаландӣ хоҳонам.
дар шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва ана ҳамон зангулае ки дар видеоҳои пештара гуфта будам, ана ҳамон зангуларо яъне фаъол намоед то ин ки хабарҳои навини моро аввалин шуда шумо бишнавед.